Бойбарси сарбоз. Куния. Май соли 1246. масхарабозӣ, шӯхӣ саркаш. ба гӯшҳоям бовар накардам ҳине шунидам, ки Шамси Табрезӣ ҷуръат намуда назди аҳли синф бо амакам сар ба сар шудаю баҳс намудааст. Наход ин одам то ҳадде бефаросат бошад, ки нисбати калонсолон зарраи эҳтиром зоҳир насозад. Афсӯс, ҳангоми ташрифи ӯ ба мадраса он ҷо набудам. Мегузоштам, ки даҳон кушояд. очаи зорашро нишон додаю зада пеш мекардам. Лекин он ҷо набудам. баъз ҳафташ байни ӯву амакам суҳбат шудааст, ки шогирдон то ҳол аз он мелақанд. ба ҳарза гӯё бовар надорам. дар нақли онҳо мантиқ вуҷуд надорад. дар бораи дарвешҳо бошад, суханҳои хуб баён медоранд. шоми ин бегоҳ табам чандон хуш нест. ин ҳама аз боиси садбарги биёбони бероҳ аст. наметавонам ӯро фаромӯш созам. ӯ ба ман ҷанбаи қабати маҳфӣ доштаро ёд меорад. мепиндорӣ ӯ аз они туст, аммо то даме калидро наёбӣ, ӯ дастнорас аст. ҳатто агар ӯро дар оғӯшат нигоҳ дошта бошиам. аз ҳама беш мутеии ӯ маро ором намегузорад. пайваста аз худ мепурсам, чаро ҳаргиз сай намекард то муқобилият нишон диҳад? чаро вай рӯи фарш зери пойҳои ман мехобид, чун гилеми фарсудаю ифлос? хайр, бо мушчаҳояш маро мекуфт ё ба ёрӣ ҷиғ мезад. он вақт шояд лату кӯбро бас мекардам. вай бошад, бо чашмони кушодаю даҳони пӯшида беҳаракат мехобид. гӯё ҳама ранҷу азобро қабул ва фикр надошт, ки чӣ хоҳад шуд. нахоҳад ин бероҳа парво надошт, ки ӯро шояд кушта партоям. аз он рӯз сай доштам аз ин манзили бероҳагон дур бошам. лекин имрӯз дигар товонам намонд. бояд ӯро бубинам. дар роҳ меандешидам, ки ташрифи маро чӣ тавр қабул хоҳад кард. агар аз болоям шикоят кардаю соҳибзанак дар ғазаб шуда бошад, пас ӯро маблағе бояд дод ё тарсондан лозим. ҳамаро хуб фикр карда ба ҳар гуна пешомад тайёр будам. танҳо ба фирор не. чӣ хел садбарги биёбон ин ҷо нест? бонг зада ман. хайр дар куҷост? бойбарс, ӯро фаромӯш намо. ба даҳон шира ворид тиқондаю ангушти шира олудаашро лесида гуфт соҳибзанак. чун дид, ки бедимоғ шудаам, каме нарм шуд. беҳтараш духтарони дигарро интихоб кун. фоҳишаҳои бекораи ту бароям лозим нест. чарбӯи палид. ба ман садбарги биёбон лозим ва худи ҳозир ӯро дидан мехоҳам. хуҷаинзанак абрувони сиёҳи рангмолидаашро боло кард. гӯё эътироз кардан мехост, лек ҷуръати бо ман баҳс накард ва овозашро паст намуд. шояд аз шарми гуфтание, ки ба ман дошт. вай гурехт. аз афташ ҳангоми хоб будани ҳамаамон. гуфтаҳояш то ҳадде сафсата намуда, ки ҳатто хандаовар ҳам маҳсуб намеёфт. аз кай боз занони сабукпо аз фоҳишахона фирор мекунанд? хайр, ӯро дарёб. хуҷаинзанак ҷонибам тавре нигарист, ки маро гӯё бори аввал дида бошад. фармондиҳиро бина. фишоззанон чашмони хурди пурхашми хешро, ки ба дидагони садбарги биёбон ҳеҷ шабоҳате надоштанд, бозӣ доронда изҳор дошт ӯ. ман миршабу амаки пурнуфуз дорам, гуфта аз сабади болои зонувонаш ширавории мулоимро ба даҳон партофтам. зурам мерасад, ки фоҳишахонаатро бастаю ҳамаатонро ба кӯча партоям. пас он панҷаҳоямро бо гарданбанди абрешимини ӯ пок намудам. аз хашм чеҳрааш лолагун гашт, лек барои хизондани моҷаро ҷуръат надошт. чаро маро айбдор мекунӣ? ин ҷо дарвеш гунаҳкор аст. маҳз ӯ садбарги биёбонро аз роҳ зад, то дар пайи ҷустуҷӯи худо аз ин ҷо фирор кунад. дар ҳол пай бурда натавонистам. хуҷаинзанак аз хусуси кӣ ҳарф мезад? лек ба ёдам расид. ин кори танҳо Шамси Табрезист. ҷуз Шамси Табрезӣ магар дигаре ба чунин корҳо қодир аст? аввал назди шогирдон амакамро шармсор намуд. акнун боиси ин воқеаи гӯшношунид гардид.
Эла. Нортгемптон, 26 июни соли 2008. азизи бениҳоят меҳрубон, ин дафъа ният кардам ки бароят номаи ҳақиқиро бинависам. таври чанд муддат пештар тариқи хома дар варақ навиштаю даруни лифофа гузошта бо почта мефиристонданд. имрӯз нома ба Амстердам ирсол мегардад. маро лозим аст ташриф ба почтаро мавқуф нагузорам, зеро метарсам каме сустӣ намоям, пас он ҳаргиз ба ин кор ҷуръат нахоҳам кард. ҳолате мешавад нафареро вомехӯрӣ ки бо нафарони тамоми умр дар атрофат буда шабоҳате надорад. нафаре ки дар олами дигар ҳамаро дигаргун мебинад ва маҷбурат месозад нигоҳатро тағйир дода ҳодисоти атрофро бо тарзи дигар дарк созӣ, ҳам аз дохил ва ҳам аз берун. ба ногоҳ дарк мекунӣ ки ба баҳри кушода партофта шудаӣ ва чизеро қудрати назорат надорӣ. гуфта наметавонам. гуфтаҳоят маро кай мафтун намуд. ягона чизе ки дарк набудам, мукотибаамон маро куллан тағйир дод. шояд аз гуфтаҳоям пушаймон низ шавам. чӣ илоҷ? як умр аз хусуси корӣ ба итмом нарасондаам пайваста афсӯс хӯрдам. акнун барои ҳар ранга будан аз хусуси кардаам афсӯс мехӯрам. аз замони туро дар асарат ва паёмҳоят вохӯрдам. ту андешотамро банд кардӣ. ҳар дафъаи номаҳоятро қироат намудан ҳис мекунам ки ботинам меларзад ва дарк мекунам чунин ҳолатро кайҳо ҳис накардаам. рӯзи дароз аз сарам берун намешавӣ. фикрам бо ту дар суҳбат мешавам ва бароям хеле писанд аст ки ба рӯйдодҳои ҳаёти ман чӣ гуна муносибат хоҳӣ дошт. ҳине нияти тарабхона рафтан мекунам. мехоҳам дар паҳлӯям бошӣ. вақте ягон чизи аҷибро мебинам, афсӯс аз ин ваҷҳ бо ту наметавонам диламро холӣ созам. чанде пеш духтари хурдиам пурсид ки бо мӯйҳоям чӣ кор кардаам. бо онҳо коре накардаам. лек ӯ ҳақ аст. ба назар дигар хел метобам, зеро дигаргун шудаам. худро ёдрас мекунам ки мо боре ҳам якдигарро надидаем ва ин маро ба ҳаёти воқеӣ бозпас меорад. лек бо ҳаёти воқеӣ чӣ кор кунам намедонам. асаратро хонда ҳатто тақрис ҳам навиштам. дар воқеъ ман бояд ҳисоботи таҳрирӣ менавиштам. гоҳо мехоҳам андешаҳоямро бо ту иброз дорам. ҳатто ҳисоботро ба ту фиристам. лек ба назарам ин кори хатост. ҳарчанд аз ҳисоботам набояд бо ту ҳарф занам, лек бояд ту донӣ. аз китобат ба ваҷд омадаам. ташаккур ба ту. суханҳоят ҳамеша бо ман хоҳанд монд. аммо ширки ширин бо ниятам бобати нома навиштан ҳеҷ иртиботе надорад. шояд сарфи назар набояд кард ки маҳз аз боиси он ҳама корҳо оғоз ёфт. сабаб он шуд ки байнамон чизе падид омад. ҳарчанд онро чӣ гуна ҳам номид, маҳз аз боиси он сарҳуй шудам. ҳама чиз ҷиддӣ гардид ва тани танҳо аз уҳдаи сариштаи он намебароям. сароғоз ба тасаввурот ва саргузашти ту дил бастам. пас он дарк намудам, ба марде ошиқ шудам ки ин қиссаро иншо кардааст. акнун намедонам чӣ кор кунам. аллакай иброз доштам ки номаро дарҳол бояд ирсол намуд, вагарна онро пора пора хоҳам кард ва тавре хоҳам зист ки гӯё дар ҳаётам ягон воқеаи муҳим рух надода бошад. бале, он кореро ки пайваста ба ҷо меовардам иҷро мекунам. гӯё ҳама корҳоям хуб аст. ҳатто метавонам вонамуд созам ки дарди ширинро дар қалбам эҳсос надорам. бо арзи муҳаббат, Эла. кера, куния, майи соли 1246. намедонам ҳодисаи рӯҳдодаро саришта карда метавонам ё не. имрӯз пагоҳӣ гӯё аз ҳеҷ куҷо зани ношиносе пайдо гашту дар бораи Шамси Табрезӣ пурсон шуд. аз ӯ хоҳиш намудам ки бадтар биёяд. азбаски сарпаноҳе надошт, хоҳиш намуд иҷозат диҳам дар ҳавлӣ интизор шавад. лек маро шубҳа фаро гирифт. пас пурсон шудам кисту аз куҷост. вай бошад ва зону афтода чеҳраашро во кард.
рӯяш пур аз захму изҳою латукуб иборат буд. ба ин нигоҳ накарда ӯ хеле зебо менамуд. ашк дар чашмон ба ҳар ҳол ба он чизе ки шубҳа доштам иқрор шуд. вай зани бероҳа аз фоҳишахона будааст. ман аз он манзили пурдаҳшат гурехтам, шаҳр дод ӯ. ба ҳаммом рафта сару танамро 40 маротиба шуста, 40 маротиба намоз хондам. ба худ аҳд кардам ки минбаъд аз мардон дур бошам. аз имрӯз эътиборан ҳаёти ман ба худо тааллуқ дорад. чӣ гуфтанро надониста ба чашмони ӯ нигаристам, ба чашмони мавҷудоти захмхӯрда, ва фикр доштам ин духтари тамоман ҷавон ва мушти пар тавонист дар қалби хиш қуввае пайдо намояд, то аз он ягона ҳаёте ки медонист берун ояд. лек аз диданаш чизе диламро тасхир дошт. шояд оддигӣ ё аз афташ содалавҳии ӯ. ҳаргиз дар умрам ба ин монандро надида будам. чашмони мешии зани ношинос чашмони биби Марьямро ба ёд овард. пас чӣ гуна ӯро метавон пеш кард? аз ин хотир иҷозаташ додам рӯи ҳавлии Шамсро интизор шавад. ва ин ягона коре буд ки барояш иҷро намудам. ӯ назди девор нишасту ба пешаш нигоҳкунон дар ҷояш карах шуд, чун муҷассамаи мармарӣ. соати пас Шамс ва Румӣ аз сайру гашт баргаштанд. наздашон давида оиди меҳмони нохонда хабар расондам. ту гуфтан мехоҳӣ ки дар ҳавлии мо зани бероҳа ҳузур дорад? ҳайратзада пурсид Румӣ. дуруст, ва ӯ мегӯяд ки барои дарёфти худованд он макони бероҳагонро тарк намудааст. ҳе, охир ин садбарги биёбон аст, нидо кард Шамс ва дар овози ӯ на ҳайрат, балки хушнудӣ эҳсос мекардид. чаро ӯро дар ҳавлӣ нигоҳ медорӣ? ба ин ҷо ҷиғ зан. ва вақте одамон мефаҳманд ки дар манзиламон фоҳишаро ҷо кардем, пас чӣ мегӯянд? аз ҳаяҷон нафасгир шуда пурсидам ман. магар ҳамаамон зери як бом зист надорем? ба осмон ишоракунон эътироз намуд Шамс. шоҳу гадо, духтарони боифат ва бероҳаҳо ҳама зери як осмон ҳаёт ба сар дорем. магар бо Шамс метавон баҳс кард. ба ҳама масоил ҷавоби ӯ тайёр аст. зани бероҳаро ба хона даъват намуда аз худованд илтиҷо доштам ки нигоҳи кунҷковонаи ҳамсоягонро аз мо дур созад. ҳамин ки садбарги биёбон вориди манзили мо шуд, гирьякунон dastoни Шамсро ба бусидан даромад. хеле шодам ки ту омадӣ, гӯё ошнои деринаи хишро вохӯрда бошад, хушнудона изҳор дошт Шамс. акнун дигар барои қафо баргаштанат ҳоҷат нест. ин давраи ҳаёти ту анҷом ёфт. худованд барои дарёфти ҳақиқат туро комёб гардонад. садбарги биёбон талх ба гирья даромад. хуҷаин занак маро ором намегузорад. ӯ аз қафоям калаи шағолро мефиристад. худат медонӣ ки ӯ чӣ кор мекунад. ором шав хоҳарам, сухани ӯро бурида гуфт Шамс. боз як дастури дигарро ба хотир гир. то дами дигарон дар ин олам куҷое сай намуда мехоҳанд касе шаванд, танҳо ба он хотир ки пас аз марг ҳама чизҳои ғундоштаашонро дар ин олам гузоранд. ту бошӣ ба зинаҳои боло қадам хоҳӣ гузошт. ин ҳаётро осуда ва бебори бар зиёд хоҳӣ гузаронд. чун ҳеҷ чиз, танҳо дарки ҳеҷ чиз моро маҷбур месозад ба пеш равем. пас аз шом ба садбарги биёбон ҷои хобашро нишон додам. ӯ дарҳол хоб рафт. ман бошам ба ҳуҷрае баргаштам ки Румӣ ва Шамсро танҳо гузошта будам. ту бояд ба намоиши мо биравӣ, маро дида баён намуд Румӣ. боз чӣ гуна намоиш? рақси маънавӣ кера, ба ин монандро то ҳол надидаӣ. ҳайрон ба шавҳарам нигаристам. боз ин чӣ кор аст? аз кадом рақс ӯ ҳарф мезанад? мавлоно, то одами обрӯмандӣ, лозим нест ҳамаро ба кори саргарм намоӣ. одамон чӣ фикр мекунанд? пурсида ҳис намудам ки чеҳраам тасф мегирад. ташвиш накаш, изҳор дошт Румӣ. ҳамроҳи Шамс ин масъаларо кайҳо муҳокима дорем. мехоҳем рақси дарвешони даврзанандаро намоиш диҳем. онро само меноманд. касе муҳаббати муқаддасро меҷӯяд, ӯро бо хушнудӣ мепазирем.
сарам сахт ба дард даромад. аммо нисбати чизе ки дар дилам туғён дошт, ин дард ҳеҷ буд. агар ба одамон писанд наояд чӣ? охир на ба ҳама рақс мақбул аст. изҳоркунон ба Шамс муроҷиат намудам ба умеде ки ӯро боз медорад. зафташ ба ин масъала низ албатта посухаш омода аст. ба ҳар ҳол андеша кун то намоиш боз дошта шавад. худованд на ба ҳама писанд аст, ҷавоб дод Шамс. чӣ эътимодро нисбати ӯ ба муддати як тараф гузорем? бо ин баҳс анҷом ёфт. танҳо овози вазиши шамол манзилро пур карду садояш дар гӯшҳоям акс андохт. султон Валад. куния. июни соли 1246. ҳашамат дар нигоҳи назаркунанда аст, такрор намуд Шамс. ҳама як рақсро мебинанд, лекин онро ҳар кас ба таври худ мебинад. аз ҳеҷ хусус набояд ташвиш кашид. ба яке мақбул асту ба дигаре не. бегоҳӣ баргузории рақси само Шамсро огоҳ намудам ки гумон аст мардуми зиёде ғун шавад. парво накун, дилпурона изҳор намуд Шамс. шаҳриён мумкин аст маро дӯст надоранд, ҳатто аз падарат ҳам дигар ба ваҷд намеоянд, лекин ин гуна намоишро сарфи назар нахоҳанд кард. ҳисси кунҷковӣ онҳоро ҳатман назди мо меорад. ҳамин тавр ҳам шуд. аз одами зиёд ҷои нишаст набуд. тоҷирону оҳангарон, устоҳою сангтарошон, дорусозону заргарон, кулолгарону атторон, кишоварзону чорводорон, хулоса ҳама ҳузур дошт. ҳатто шайх Ёсин ҳамроҳи шогирдонаш. занҳо дар қафо ҷо гирифтанд. боиси таскин пай бурдам ки ҳоким Кайхусрав ҳамроҳи надимонаш дар қатори аввал ҷо гирифтааст. одаме бо ин мартаба ки падарамро дастгирӣ мекунад, бисёриҳоро маҷбур месозад забонро дар даҳон нигоҳ доранд. вақти зиёд сипарӣ гашт, то одамон ҷо ба ҷо шаванду ором бигиранд. баъд аз ин ҳам ғалоғула поён наёфт. тамошобинон бо якдигар пичирос мезаданду ғайбат доштанд. майли паҳлӯи душманони Шамс нишастан надошта, назди Сулаймони бадмаст ҷо гирифтам. аз вай бӯи шароб меомад, лек бароям фарқе надошт. аз ҳаяҷон кафи дастонам нав гирифта, пойҳоям як ҷо қарор намегирифтанд. дандонҳоям бо ҳам бармехӯрданд. гӯё дар сардӣ ҳузур доштам. ин намоиш барои обрӯи падарам аҳамияти калон дошт. аз худованд илтиҷо доштам, лекин намедонистам ки чӣ пурсам. пас гумон аст хоҳишамро дуруст ва бехато ҳисобид. андак пас овози аҷибе шунида шуд. аввал аз дур, пасон аз наздик. овоз то ҳадде таъсирбахш ва муассиру риқатовар буд ки ҳама нафас ба дарун гирифтанд. бо чӣ менавозанд? бо пичирос ки дар он тарсу қаноатмандӣ омезиш ёфта буд, аз ман пурсид Сулаймон. бо асбобе ки аз бута омода мегардад, онро най меноманд. посух додам. овози най дарди дили дилдода ба маъшуқа аст. вақте найнавозон аз навохтан боз истоданд, падарам вориди саҳна гардид. бо қадамҳои якмарон ва оҳиста назди тамошобинон омаду эшонро табрик гуфт. аз қафояш 6 нафар дарвеш ҳозир шуд ки шогирдони падарам маҳсуб меёфтанд. ҳамагон либосҳои сафеди дароз ба бар доштанд. дастонро болои қафаси сина гирифта, назди падарам таъзимкунон интизори фотиҳаи падарам меистоданд. дубора овози мусиқӣ шунида шуд. паси ҳам дарвешон ба тоб хӯрдан пардохтанд. аввал оҳиста, сипас то рафтестар. аз ин куртаҳояшон дам шуда шабеи гулҳои шукуфтаро гирифтанд. аҷаб тамошое шуд. табассуми пурифтихору шодмониро дошта натавониста, бо гӯшаи чашм ҳозиринро назора доштам. ҳатто ғайбатчиёни гузаро бо камоли майл побанди тамошои рақси дарвешон буданд. дарвешон тоб мехӯрданду тоб мехӯрданд, гӯё муддати беохир. пасон мусиқи баланд садо додан гирифт. ба овози нав ва нақора аз паси саҳна садои рубоб илова шуд. ин дам ба саҳна Шамси Табрезӣ ворид гашт. бо тимсоли шамоли дайдуи биёбон. либосаш нисбати дигарон сиёҳтоб буд.
дар он каме баландтар метофт. назар ба атрофиён тезтар ҳаракат намудаю тоб мехӯрд. дастонашро ба осмон бардошт. чеҳрааш чун гули офтобпарасти ба ҳаракати офтоб назора дошта менамуд. медидам ки аксаран аз чунин тамошо нафас ба дарун гирифта буданд. ҳатто рақибони гузаро тасхири сеҳри шамс гардида буданд. ӯ тоб мехӯрду шогирдон ҳам дар атрофаш давр мезаданд. лек каме сустар. падарам чун дарахти пир ки мебоист аз чизе ташвиш накашад беҳаракат меистод. танҳо лабонаш барои зикр меҷунбиданду халос. билохира мусиқӣ ба тадриҷ хомӯш гашт. ҳамаи дарвешон якҷоя истода гулҳои шукуфта пӯшида шуданд. бо ҳаракати лутфуомези даст падарам ба дарвешону тамошобинон дуои нек доданд. лаҳзае ба назарам намуд ки ҳамаамон дар ҷомеаи ҳамҷури табъи дил бо ҳам пайвастаем. хомӯшии дароз ҳукмфармо гардид. касе намедонист ба рақс чӣ гуна эътино намояд. то ҳол ба ин монандро касе надида буд. овози падарам хомӯширо халалдор кард. дӯстон, чизе ки шумо дидед само номида мешавад. рақси дарвешони даврзананда. аз имрӯз эътиборан дарвешони ҳама сину сол онро мерақсанд. бо як даст ба осмон ишора мекунанду бо дасти дигар ба замин. ва тамоми муҳаббате ки мо аз худованд мегирем ба одамон хоҳем дод. ҳозирин бо табассум байни ҳам гуфтугӯ кунон розигии хешро изҳор доштанд. ҳама ҳаяҷони гуворое ҳис мекард. ман то ҳадде ба риқат омадам ки дар чашмонам ашк пайдо шуд. ниҳоят падарам ва Шамс ҳисси эҳтиромро соҳиб гардиданд ки бешак сазовори он буданд. агар он лаҳза ҳама кор дар ҳол анҷом меёфт, ман хушбахттарин одам дар рӯи замин ба хона мерафтам. бовар ба он ки ҳама нохубиҳо пушти сар мондааст. чӣ илоҷ? коре ки рух дод, рух дод. сулҳу салоҳи поидор гашта боз халалдор гардид. султон Валад. куния, июни соли 1246. худоё, аҷаб тамошои нотакрор. то ҳол дар ёдам аст ки чӣ тавр ба ман таъсир бахшид. лек аз ҳама зур анҷоми он буд. пас аз рақс ҳокими вақт Кайхусрав аз ҷо бархосту бо нигоҳи устувор ба атрофиён дида дохт. бо одади маъмулии ҳокимона назди саҳна омаду хандакунон изҳор дошт. дарвешон, табрикоти маро қабул фармоед. намоишатон ба ман хеле таъсир бахшид. румӣ мамнунона ба ӯ ташаккур баён кард. дигар дарвешони дар саҳна буда низ ин корро анҷом доданд. пас он машоқон вориди саҳна шуда қатор истоданд. эшон ҳам эҳтироми хоси худро баён доштанд. чеҳраи Кайхусрав аз чунин ҳисси эҳтиром хушнуд гашт. пас он Кайхусрав ишорае кард. дарҳол Надимаш ба дасти ӯ ҳамёни маҳмалинро супурд. Кайхусрав рӯи каф онро боло мепартофт. нишон додан мехост ки дарунаш тангаҳои зарин хеле зиёд аст. Кайхусрав ҳамёнро рӯи саҳна ҳаво дод. атрофиён кафкӯбӣ намуданд. саховати ҳоким ҳамаро мутаассир кард. қаноатманд ва бовар ба худ Кайхусрав ҷониби баромадгоҳ тоб хӯрд. ҳамагӣ қадаме ниҳода буд ки ҳамёни ба саҳна ҳаво додааш қафо партофта шуд. тангаҳо назди пойҳояш пош хӯрда чун зару зевари арӯси ҷарангоз занон овоз бароварданд. ин то ҳадде ногаҳонӣ буд ки ҳама дар атроф муддати тӯлонӣ хомӯш буданд. намедонистанд ки чӣ гуна вокуниш нишон диҳанд. лек аз ҳама беш Кайхусрав хиҷолатзада гашт. ба иззати нафсаш то ҳадде расида шуд ки намедонист ин ҳолро нодида гирад ё бубахшад. Кайхусрав сарашро ҷониби саҳна тоб дода нобоварона ба он ҷо нигоҳ афканд. сарфам намерафт ба чунин амали бебоконаю ғайриинтизор кӣ ҷуръат намудааст. ин Шамси Табрезӣ буд. ҳама ҷонибаш дида дохтанд. ӯ бошад чун девона бо чашмони хун гирифта дастонро дар миён гузошта буд. мо барои пул намерақсем, бо овози хире иброз дошт ӯ.
ин рақси маънавист. онро аз баҳри муҳаббат танҳо баҳри муҳаббат анҷом медиҳем. хулас, пулҳоятонро қафо гиред ҳоким. ин ҷо пулҳо ба касе лозим нест. сукунати ногувор падид омад. ранг аз чеҳраи писари калонии румӣ то ҳадде парид ки тамоман моту маҳбуд гашта буд. касе ҷуръат надошт овоз барорад. ҳама нафас ба дарун гирифта буд. гӯё мунтазири фармони махсус аз осмон борони бағоят сарди чун хор ба бадан халанда ба боридан оғоз кард. ҳамаро садояш пахш намуд. рафтем, ба атрофиёнаш амр дод Кайхусрав. аз он ки шаънаш пас зада шуд, гунаҳояш меларзид. бо китфони хамида ҷониби баромадгоҳ қадам ниҳод. атрофиёнаш паси ҳам аз қафояш гом ниҳода бо муззаҳои вазнин тангаҳои ба замин пошхӯрдаро пахш мекарданд. ин дам тамошобинон якдигарро тилла дода барои чидани онҳо ҳаракат намуданд. ҳамин ки ҳоким аз дидаҳо дур гашт, одамон норозиёна ба ғурғур даромаданд. охир ин одам аз худ тамоман рафтааст кӯ? шунида шуд аз ҳар тараф. чӣ тавр ҷуръат намуд ки ҳокими моро ранҷонад? худо накунаду Кайхусрав барои нағмаҳои ин шаккок моро маҷбур созадtovon диҳем. чанд нафар норозиёна сар ҷунбондаю аз ҷойҳои хеш бархостанд. онҳо бо тамоми вуҷуди хеш эътироз нишон дода ҷониби баромадгоҳ раҳсипор шуданд. дар саргаи эшон шайх Ёсин қарор гирифта буд. ҳине ки миёни эшон ду шогирди румӣ ва писараш Аловуддин ба чашмам бархӯрд, ба ҳайрат афтода ҳисобамро гум кардам. Аловуддин, куния, июни соли 1246. худованд шоҳид аст то кунун ба ин монанд ҳолатеро ҳис накардам. шармсоярие ки падарамро дар ҳалқаи бидъаткор медидам, магар кам буд ки боз маҷбурам рақсҳои ташкил кардаи эшонро бинам. таҳқиру паст задани обрӯ назди тамоми шаҳриён. аммо ин ҳам кам набуд. вақте фаҳмидам ки миёни ҳозирин фоҳиша ҳузур дорад, маро ваҳшат фаро гирифт. ҳине нишаста андеша доштам ки муҳаббати падар ба Шамс боз чӣ қадар ташвиш ба сарамон меорад. бори нахуст дар ҳаёт афсӯс хӯрдам ки Румӣ падари ман аст. ба назарам намоиш таҳқири рӯйрост буд. пас он чӣ ки рух дод тамоми сардҳоро убур кард. ин беҳаё таҳқирро ба кӣ раво дид? ба ҳокими мо? ба бахташ? Кайхусрав дарҳол фармон надод ки ӯро ба ҳабс гиранду пасонбадор кашанд. сипас дидам ки шайх Ёсин аз паси Кайхусрав толоро тарк мекунад. қарор додам ман ҳам чунин намоям. бисёр мехостам ки шаҳриён ҳарчи камтар андешанд ки ман тарафдори бидъаткорам. ҳама бояд донанд ки хилофи бародар ман бозичаи дасти падар нестам. он бегоҳ ба манзил барнагаштам. ҳамроҳи чанд нафар дӯстон дар хонаи иршод бимондам. эҳсосоти хешро ба даст гирифта натавониста аз хусуси ҳодисаи рухдода гап мезадему гап мезадем ва мебоист чӣ бояд кунем. ин одам ба падарат таъсири зиёд дорад, бо овози ҷарангосӣ иброз дошт иршод. акнун бероҳаро дар хонаи шумо ҷо кард. Аловуддин, ту бояд номи падаратро пок созӣ. ҳама сухан мегуфту ман гӯш мекардам. аз шарм чеҳраам оташ гирифт. бароям як чиз аён буд. Шамс ба мо танҳо бадбахтӣ меорад ва мо дӯстон қарор додем ки Шамс бояд шаҳри моро тарк гӯяд, ё ба зорӣ ё ба зӯрӣ. бо қарори қатъӣ рӯзи дигар хона баргашта ният доштам бо Шамс чун мард бо мард гуфтугӯ намоям. рӯи ҳавли ӯ танҳо меистод. чашмонашро пӯшидаю сарашро хам карда най менавохт. ӯ бо пушт ҷониби ман менишаст. саргарми оҳанг маро пай набурд. мисли муш бесадо қадам ниҳода мехостам ба ҳарифам дурусттар назар афканам. муддате гузашту мусиқӣ хомӯш гашт. Шамс сарашро боло бардошта ҷонибам нигоҳ наафканда гӯё худ ба худ иброз дошт. салом Аловуддин, маро меҷӯӣ? чизе нагуфтам. аз қобилияти Шамс ки аз паси дар ҳам дида метавонист бо хабар ба ҳайрат намеафтодам, агар дар пушти сар ҳам чашм медошт. намоиши дирӯза бароят писанд омад? сарашро тоб дода пурсид Шамс. ин шармандагист, дарҳол посух гуфтам ман. биё рӯи рост гап занем. ту бароям писанд нестӣ. аз аввал ман дигар хомӯш намеистам ки номи неки падарамро доғдор созӣ.
чашмонашро дурахши доду Шамс найро тарафе гузошт. ана гап дар куҷо? Агар номи мубораки Румӣ халал ёбад, мардум дар симоя дигар писари инсони бузургро дидан намехоҳанд. Магар ин туро метарсонад? ман вонамуд сохтам ки суханҳои нешдорашро гӯё намешунавам. чӣ лозим ба фикру эҳсоси ман даст расондани ӯ? ба ҳар ҳол натавонистам суханҳои даркориро сари вақт дарёбам. то ба куния омаданат мо аҷаб зиндагии хубе доштем. падарам одами обрӯманду оиладор аст. вай бо ту ягон умумияте надорад. хубаш аробаҳатро аз ин ҷо кашу моро ба ҳоли худ гузор. бо гардани ёзонда ва чин дар пешонӣ Шамс хеле андешид. сипас чуқур нафас кашид. ногоҳ дар симояш мӯйсафеди бадбахтро пай бурдам. метавонистам ӯро то мурдан лату кӯб намоям, то даме нафаре барои ёрӣ наздаш ҳозир шавад. ин фикр то ҳадде ба назарам даҳшатноку палид ва айни замон ҷаззоб намуд, ки ноилоҷ чашмонамро дигар ҷониб тоб додам, то фирефтаи он нашавам. ҳине дубора ҷонибаш назар афкандам. пай бурдам, ки Шамс бо нигоҳи возеҳу ҳарисона сӯям менигарад. наход ӯ фикрҳоямро хонда тавонад. ҳолати аҷибе вуҷудамро фаро гирифт. гӯё ба ҷисмам ҳазорҳо сӯзан халида бошад. зонуҳоям хамида, пойҳоям аз итоат баромад. аз афташ ин сеҳри сиёҳ буд. ман шубҳае надоштам, ки Шамс дар соҳирӣ комёб гаштааст. аловуддин, аз ман метарсӣ? ба декками хомӯшӣ пурсид Шамс. медонӣ чӣ киро ба хотир меорӣ? шогирди олус чашмро. ту чиё мегӯӣ? ҳамин гуна як қисса аст. шунидани ин қиссаро дӯст медорӣ? ман китфдар ҳам кашидам. барои ин вақт надорам. Шамс саҳлангорона лабханд зад. одаме ки барои таърих вақт надорад, пас барои худованд имкон намеёбад, изҳор дошт ӯ. оё ту медонӣ, ки аз худованд дида қиссагӯӣ беҳтарӣ нест? мунтазири посух нашуда Шамс ба нақлаш идома бахшид. замоне як косиб шогирди беҳунаре дошт. илова бар он ӯ олус чашм буд. ин шогирд як ашёро дуто медид. боре усто ба ӯ фармуд, ки аз анҷомхона кӯзаи пурасалро биёрад. шогирд бо дастони холӣ баргашт. усто, он ҷо 2 кӯза мавҷуд аст, шикоят дошт шогирд. кадомашро биёрам? усто феъли шогирдашро медонист. пас ба вай гуфт: як тоашро бишкану, дигарашро гирифта биёр. афсӯс, ки шогирд хеле бефаҳм буд, то гуфтаҳои устодашро пай барад. ӯ кореро анҷом дод, ки устод фармуда буд. ҳине як кӯзаро бишкаст, хеле ба ҳайрат афтод, зеро дид, ки дигараш ҳам бишкастааст. хайр, бо ин суханҳоят чӣ гуфтан мехоҳӣ? пурсидам ман. албатта дар ин маврид ман ба хато роҳ додам. чӣ илоҷ? коре рух дода рух дод. ҷин занад қиссаатро. агар ғайрат дорӣ, пас рӯи рост гап зан. хеле оддӣ, Аловуддин. чун шогирди олус чашм ту низ ҳама чизро дуто мебинӣ. ману падарат яктои мукаммалем. агар маро нобуд созӣ, пас ӯро ҳам нест хоҳӣ кард. бо падарам ҳеҷ умумияте надорӣ, оронгидам ман. агар ман кӯзаи дуввумро шиканам, пас якум озод хоҳад гашт. ман то ҳадде дар ғазаб будам, ки оқибаташро ҳеҷ намеандешидам. он вақт фикри хубе ба сар надоштам, то даме ки дер шуд, хеле дер. Шамс, куния, июни соли 1246. ба пиндори шаҳриёни Таймағз рақси дарвешон гӯё таҳқири муқаддасот бошад. эшон чунин меҳисобанд: худованд бароямон мусиқӣ ато фармуд, ки он тамоми шаклҳои ҳаётро фарогир аст. баъдан худ шуниданашро гӯё манъ карда бошад. наход онҳо дарк накунанд, ки дар табиат ҳама чиз ба сурудан мепардозад. ҳама чиз дар коинот бо оҳанги муайян ҳаракат дорад. дил метабад, паррандаҳо пар мезананд, шабона ҳангоми раъду барқ шамол тирезаро мекӯбад, оҳангар ба оҳан путк мезанад. ин ҳама овоз кӯдаки ҳанӯз дар батни модар бударо фаро мегирад. ҳама чиз дар олам бо шавқ ва ихтиёран дар эҷоди мусиқии бузург ширкат меварзанд. рақси дарвешони дарфзананда ҳалқаест дар ин занҷири беинтиҳо. таври қатраи об дар худ таҷассумгари уқёнуси комил аст. то оғози намоиш бо нияти машқ ҳамроҳи Румӣ ба ҳуҷраи ором рафтем.
ба мо 6 нафар дарвеш, ки дар намоиш нияти ширкат доштанд, ҳамроҳ шуданд. ҳамроҳ таҳорат намуда намозро ба ҷо овардем. Пас он либосҳои пешакӣ омодашударо ба бар намудем. То бегоҳи дирӯз ба хулоса омадем, ки чӣ гуна либос пӯшем. ҳамин тавр либосҳои хеле оддӣ интихоб гардид. ранги асалии кӯлло ифодагари тахтасанги болои гур маҳсуб меёфт. куртаҳои дароз кафанро мефаҳмонд. болопӯши сиёҳ бошад гурро ифода мекард. рақси мо ифодагари тасаввуроти суфиён дар бораи ман буд. мо омода будем. аввал овози най садо дод. пас он Румӣ рӯи саҳна баромад, то нақши устоди рақсро ба ҷо орад. паси ҳам дарвешон падид омаданд. эшон бо таваззӯ сарҳои хешро хам карда буданд. аз ҳама охирин бояд шайх мебуд. ман аз ин нақш ҷиддан даст кашидам. Румӣ бошад бо исрор хоҳиш дошт ин нақшро маҳз ман ба ҷо орам. ҳофизи Қуръон ояти оиди аломатҳо дар замин қироат намуд. магар ин фаҳмо нест? сипас овози мусиқӣ шунида шуд. бишнав аз най чунин ҳикоят мекунад, баз ҷудоиҳо шикоят мекунад. худро ба дасти худованд супурда, дарвеши аввал ба даврзанӣ даромад. канораҳои куртаи дарозаш хиширроси на чандон баланд дошт. пас он ҳама ба даврзанӣ пардохтем. то даме яктои мукаммал нагардидем. на танҳо мо, балки тамошобинон ҳам. ҳама чизе, ки аз осмонҳо мегирифтем, ба замин медодем. аз худованд гирифтаро бошад ба одамон. мо ҳалқае дар пайвастшавии ошиқ ба маъшуқ маҳсуб меёфтем. ҳине мусиқӣ хомӯш гашт. мо ҳама якҷоя ба қувваҳои асосии фалак, оташу шамол, замину об, ҳамчунин ҷузъи панҷум, холигӣ, таъзим ба ҷо овардем. аз ҳодисаи байни ману Кайхусрав пас аз намоиш рух дода зарраи парво надорам. аммо ба ҳар ҳол ноҳинҷорӣ рух дод. охир Румиро дар ҳоли басо ногувор гузоштам. чун одами ба имтиёзу дастгириҳои тавонгарон одат карда, Румӣ токунун аз ҳоким то ин ҳад дур набуд. акнун вай ҳис хоҳад кард, ки мардуми оддӣ чӣ гуна зист доранд. девори баландро миёни тӯдаи аққали ҳукмрон ва аксари бенаво албатта пай мебарад. бо ин ҳам таври худам дарк месозам, муҳлати дар куния буданам кӯтоҳ мегардад. ҳар дафъа муҳаббат ва дӯстӣ боиси дигаргуниҳои ногаҳонист. агар мо пас аз ҳис намудани муҳаббат тавре ки будем ҳамон тавр бимонем, пас муҳаббат чандон қавӣ нахоҳад буд. огаҳӣ ба асрори шеъру мусиқӣ ва рақс натиҷаи воридшавии тағйиротро дар шахсияти Румӣ ҷамъбаст намуд. замони ӯ олим ва устод буд. шеърро рад мекард. ҳине бо шогирдон ё ҳаводоронаш сухан мегуфт, танҳо аз овози хеш ҳаловат мебурд. акнун вай шоир аст. аз зафташ шояд аз ин ҳолатро худ чандон дуруст дарк накардааст. агар барои ман бошад, худ низ дигаргун шуда минбаъд ҳам тағйир хоҳам ёфт. ман дар рӯи ҳастӣ ба нестӣ қарор дорам. аз як давр ба дигар замон, аз ҳаёт ба марг. дӯстии мо фархунда, тӯҳфаи худованд гардид. чун гул якҷоя шукуфтаи хушнодӣ доштем. аз ҳаёти рангин ва гуворо камол ёфта ҳаловат мебурдем. ба ёдам расид, ки бобозамон боре гуфта буд: барои оламро чун бирешим дидан, бояд кирми пилла бифафтад. даме ки пас аз хориҷ шудани тамошобинон дар толор, дар сукунати комил якҷоя менишастем, айёми бо ҳам будани ману Румӣ анҷом меёфт. мо якҷоя будему дарк доштем, ки ҳастӣ аҷаб зебост. дарк доштем, ки беинтиҳоӣ чист, вақте ду оина пайваста якдигарро таҷассум месозанд. лек одоби кӯҳан ба ҷои ғайб намезанад. бедарди дил муҳаббат вуҷуд нахоҳад дошт. Нортгемптон, 29 июни соли 2008. ба назари Элла гуфтаи азиз бебаҳс менамуд. ҳама гуна ғайриинтизориҳо бо одам замоне рух медиҳад, ки ӯ ботинан ба ин омода бошад. Элла бошад ба ҳодисаи рухдода тамоман омода набуд. азиз парвоз карда ба Бостон омад, то ӯро бубинад. ҳине аҳли хонаводаи Рубинштейнҳо шоми шанбе паси миз интизори таоми шомро мекашид. Элла пай бурд, ки тавассути телефон паёмак омадааст. Элла андешид, ки онро яке аз шиносҳояш аз маҳфили қанотҳо фиристодааст. ӯ паёмакро дарҳол мутолиа накарда, аз пайи омода сохтани таоми шом шуд.
вақте мурғобии бирёнро рӯи миз гузошт, ҳама рӯҳ гирифтанд. ҳатто Ҷеннин баъди он ки Скоттро бо духтари дигаре дидаю ба ҳолати яъс афтода буд. хӯроки шом тӯл кашид ва танҳо пас аз он ки ӯ зарфҳои ношустаро ба мошинаи зарфшӯӣ ҷо карду яхмоси шоколаднокро ба аҳли байт пешниҳод кард, ба сараш фикр омад ки паёмакро мутолиа намояд. салом Элла. бо супориши маҷаллаи Смитсон дар шаҳри Бостон ҳузур дорам. хоҳиш аст ки бо ту вохӯрам. дар мусофирхонаи Оникс ҷо гирифтам. интизори туям. азиз. Элла телефонро ба гӯшае гузошту хишро нороҳат ҳис кард. ягон хабар расид? сарастабақ бардошта пурсид Дэвид. бале, аз Мишел. дурӯғи сабук баён дошт Элла. бо чеҳраи гирифта рӯ тофт Дэвид. пас он сачоқҳои коғазиро бо тартиб чидан гирифт. фаҳмо, изҳор дошт ӯ. Элла дарк намуд ки шавҳараш ба ӯ бовар надорад. лек аҷиб ки азоби виҷдон ӯро азият намедиҳад. пас оромона изҳор дошт. Мишел хабар дод ки рӯзи дигар дар идора ҷаласа барои нақшаҳои соли оянда баргузор мегардад ва мехоҳад ки ман он ҷо ҳузур дошта бошам. албатта ҷонакам, гуфт Дэвид. ва Элла дарк намуд ки шавҳараш боз ба ӯ бовар надорад. ман метавонам субҳи дигар туро ба он ҷо расонам. маро лозим аст ҳамагӣ чанд мизоҷро ба ҷои дигар расонам. Элла бо даҳшат ба шавҳар нигарист. ӯ чӣ ният дорад? наход назди фарзандон хархаша хезонад. албатта ин бад нест, посух дод ӯ ва худро маҷбур сохт табассум намояд. лек лозим аст то соати 7 равон шавем. Мишел мехоҳад то оғози ҷаласа бо ман суҳбат намояд. ин тавр ки бошад намешавад, хитоб кард Орли ва хеле хуб медонист ки падар ҳаргиз саҳар намехезад. кушед ҳам падар саҳар хестанро дӯст намедорам. Элла ва Дэвид аз якдигар чашм намеканданд. фикри ту дуруст аст. билохира бо андешаи духтараш розӣ шуд Элла. Элла нафаси сабук кашид. ҳарчанд пай бурд ки чеҳрааш арғувонӣ мешавад. ҳамчунин афзоиши нерӯ ва қатъиятро ҳам ҳис кард. умуман ҳоло барвақт аст, магар намешавад ки имрӯз равем. аз хусуси андешаи сафари пагоҳӣ ба Бостон ва наҳорӣ бо Азиз қалби Элла сахт ба тапиш даромад. Элла беҳад хоҳиши дидани Азизро дошт. пас тоқат надошт то субтоқат сабр намояд. то шаҳри Бостон 2 соат роҳ буд. ин ҳам ӯро манъ карда наметавонист. маҳз ба хотири ӯ Азиз аз Амстердам парвоз намудааст. ин ҷо бошад ҳамагӣ 1-2 соат. соати 10 дар Бостон хоҳам шуд. паго барвақттар дар оҷонсӣ ҳозир шуда пеш аз ҷаласа бо Мишел суҳбат мекунам. аз афташ муддати тӯлонӣ гузашт пеш аз он ки Дэвид сухане гуфт. Элла чашмони ӯро медид. чашмони шавҳари хешро ки наметавонист рафтани ҳамсарашро назди дигар мард боз дорад. ба Бостон рафта шабро дар манзили худамон мегузаронам. ба фарзандон рӯ варда хушнудона изҳор дошт Элла. дар асл ӯ ба шавҳар муроҷиат дошт. ба шавҳар фаҳмонд назди нафаре ки ӯ равон аст байнашон қаробати ҷисмонӣ нахоҳад буд. қадаҳи пурмай дар даст Дэвид аз паси миз бархосту ба Элла табассум кард. чӣ илоҷ ҷонакам, изҳор дошт ӯ. агар барвақт рафтан лозим бошад, марҳамат, рафтан гир. очаҷон, гумон доштам ки дар ҳалли масъалаҳо аз фани ҳисоб ёрӣ мерасонӣ, нолид Ави. медонам ҷонакам, биё онро ба паго мавқуф гузорем. чӣ гуфтӣ? то кай аз домани модар медорӣ, писхандзанон изҳор дошт Орли. чеҳраи Ави тира шуд, лек чизе нагуфт. Орли барои дастгирии модар ҳарф зад. барои Ҷеннин бошад фарқ надошт. Элла телефонро даст гирифту ба ҳуҷраи хоб дар тоз шуд. саросема дарро пӯшида худро болои кат партофт ва ба Азиз паёмак фиристод. бовар надорам ки ту дар ҳақиқат омадаӣ. 2 соат пас дар Оникс хоҳам шуд. қариб дар ҳоли ҳаросон Элла нигоҳ дошт ки паёмакаш равон аст. чӣ кор мекунад? аммо барои андеша вақт намонда буд. барои шоми ин бегоҳ бошад ӯ албатта вақт меёбад. ҳоло бошад шитофтан лозим. муддати 20 дақиқа ӯ бозӣ намуда мӯйҳояшро хушк кард. дандонҳояшро тоза намуда либос интихоб намуд. бадар карду дигарашро писандид. сипас савумашро, мӯйҳояшро шона заду хешро оро дод. гӯшворҳои майдаро ки бибияш Рут дар мавлуди 18-солагӣ туҳфааш карда буд дарёфт. боз либос иваз кард. пас он чуқур нафас кашиду атр зад. зинда буд Келвин Клайн. танҳо худованд медонад ки шишачаи атр дар ҳамом чӣ қадар муддат интизори ин рӯз буд. ба Дэвид накати ин атрҳо ҳаргиз писанд набуданд. ба пиндори ӯ занҳо бояд бӯи занона дошта бошанд, на ин ки бӯи кадом як алаф ё дарахте.
эла бошад меандешид ки дар ин масъала мардуми аврупо бояд фикри дигар дошта бошанд. тайёриро анҷом дода эла худро дар оина бо диққат аз назар гузаронд. чаро аз хусуси омаданаш барвақттар хабар надод? агар барвақт дарак меёфт, кошонаи ҳусн рафта худро ба таври бояду шояд ором медод. масалан ороиши мӯяшро дигар мекард. мабодо ба азиз писанд наафтад, худо накунаду байнашон робитае пайдо нашаваду азиз аз омадани хеш ба бостон пушаймон гардад. ин дам ба эла андешаронии маъмулии солимаш баргашт. чаро зоҳирашро дигар созад? фарқаш чӣ? байнашон робита шавад ё нашавад? муносибат бо ин фард номумкин аст. ӯ соҳиб оила маҳсуб меёбад. ӯ ҳаёти худро дорад. тамоми ҳаёташ ин ҷо гузоштаю минбаъд ҳам ин ҷо хоҳад гузашт. барои фикрҳои мағшуш аз худ хафа шуда онҳоро гӯё хомӯш кард ва худро сабук ҳис намуд. бечораки 8 фарзандонро бусиду ба эшон шаби хуш орзу намуд. ба аз манзил берун гашт. девид ба назар наменамуд. ҳине ба сабукрав наздик мегардид. дар сар фикре надошт, ле қалбаш сахт метапид.